ассалому алайкум дӯстони азиз, шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва ҳозир ман мехоҳам барои шумо қисми дуюми анамин пасудора нишон диҳам аз магазини Relax. Марҳамат бинед. И анами барои ами столови приборора мондан рӯи дастархонда 150 сомон. Бисёрам хушрӯй барои қошиқи вилкаву дигар чи ҳангоме ки дар рӯи дастархон ҳамроҳи анамихе қанд гирад ко якҷоя мегузоред. На марҳамат тамошо кунед. Касоне ки намедонед, магазини Relax ин дар бозори Корвон дар Тилло бозор дуюм этажда, дуюм ошёнашда қарор дорад. Марҳамат биёед ва аз наздик худи шумо бинед. Анаи қандгиракошон 170 сум, 180 сум мхе нархо дора. На марҳамат иш 170 сумашай бо мхе намуди дигараш. Касоеда ки дар корай метавонед омада худтон бинед, як бор рафта обтовиро бинед, биёед иҷара бинед, муқоиса кунед ки ҷои арзонай, баъдан метавонед харидорӣ кунед. Инаи набор хушрӯ 155 сомон барои кухнӣ ва инчунин анаин сетага 320 сомон. Аз и ҳам сафедаш аст, ҳам зардаш. Наи зард чай бинед, лотка барин чи пичони чи мисол қанду мавизу дигар чи мемонед, и ихтиёри худтон. Бонувони азиз, рости ҳамин касоне ки видеои моро тамошо мекунанд ҳама вақт медонанд ки аз анами магазинҳои Relax ман бисёр видео кардагӣ ҳастам ва ҳозир чӣ хеле ки имрӯз ман ба назар гирифтам дидам ва интихоби ин магазинаш Relax камтарак шудааст аз он борое ки дар мағозаи анами Relax 112 микрорайонда будагиш. Уҷада беҳад бисёр буда охирон бор рафтагимда. Ами тамоми чиз буда, мисол аз як намуд пасуда чанд вай буд намудуш буд. Чанд намуд метавонистед ки интихоб кунед. Выбораш бисёр буда. Иҷа дего бинед. Ино 650 сомон. Ине ки мака хушрӯи бачам нест. Нормалишай. Хостуми пиёлаора нишон диҳам 3.5 сомон будай пиёлаош. Аз и косаошам ҳастай. Косаошон ба фикрам 6 сомонай, 5 сомонай. Инаи намуд коса марҳамат 5 сомон. Инаи пиёлаяй 5 сомон. Косаш ҳами блесдорора ваяй 8 сомонай. Ина марҳамат талеркача дора 5 сома бакана косаошон 8 сомонӣ. Ау сафеде ки мисол беблеск буд, золотое кольцо надошт, вай сафедаш боша 5 сом 6 сомай косаш. Ин магазини Relax биёед, як бор бо худтон бинед. Чӣ хеле ки гуфтам ва дар ҳар видео дӯстони азиз ман ба шумо гап мезанам ки ҳангоми ами бозор мебиёед, чанд ҷора як бор аз назар гузаронда муқоиса намоед. Инаи табақи ошкашӣ калони калонай 30 сомон. Баъд анаин вайш средниш 15 сомон. Инчунин анамихе косаҳо. Ина косаошон 8 сомонӣ. Анаи намуд талеркаш, тарелкаш 9 сомон. Ана хеле вай дора. Косаи хеле талеркаи чиқрак 23 сомон. Ида ҳар намуд мисол салату чизо мекунед, дар рӯи дастархон мемонед, бисёр хушрӯ метова. 10 сомонӣ анамихел ваёи талеркаҳои чоркунҷа. ин размерҳои калоншай. Ина бо 15 сомаш ҳастай калонтар. инчунин 6.5 сомона анамихел ҳастай. Рости гап дар иҷа навистагӣ нестай размерошон, мисол чанд сантиметраян набошад. Агар навистагӣ мешид, ман размерошон кати ба шумо мефаҳмондум ва пурратар шумо мефаҳмидед. Иҷада бо ҳаст анамихе набори пасуда бинед. Иҷа анамихе талеркачаҳои майдача дора 10 сомон, 15 сомон. Ина бинед, и барои чака ягончи гирифтан рӯи дастархонда нағзай. Ина бо ҳаст 28 сомона, 18 сомона. Гирдош гул дора.
бисёр 18 сомонӣ буда бинед. баданаи набор ҳаст. талеркачои майдааш 15 сум, калонҳо 70 сомон. барои ороиши дастархон агар хоҳед духтаро, марҳамат, метавонед омада бинед. ана инора бинед вайш косаш 18 сомон. манам хе косаи хушрӯ дора гирдоштам, хе гулкати ору додашдагиай ам хе узор доран. ай тарафш боша лакай бо дига хелай гулошон аҳмиятиет. ана пиёлаошон 8 сомонӣ буда инора, косаошон 18 сомон. дар инҷа бошад нержавикҳо ҳастай 950 сомон. 5 та дора. наборуш 5 дона дора. дего инаиҷада сковородкаям дора. ишам ами 5 та дора 950 сомон. не марҳамат. агар барои шумо дар кор бошад, метавонед омада бинед. инчунин дар инҷа ҳаст азанаи намуд посудоҳо. ино эрониян азанами намуд ваё дего 1400 сомонӣ. дар ҷа ранги сафедиш аст ва коричневиш. кадом ранге ки бо худи шумода дар корай, фирмаи эвизан эронӣ. чӣ хеле ки ба мо фаҳмонидан 1400 сомонӣ. марҳамат биёед ва касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед ва хоҳиши харидорӣ кардани чунин дегҳо доред, якбор бинед хитон арзон бошад куҷо, аз уҷа баъд барои хитон интихоб кунед. чӣ хеле ки гуфтам, дар анамон 112 микрорайон магазин релакс, дигари магазинаш бисёр калонай ва анами дегоям ҳам омс ҳастай фирмаш, ҳам бриони ҳастай. хулас ки интихобш хеле васеъай. инҷада бо онам хе тарелкаҳои ошкаширо бинед. таваққуи ошкашӣ 15 сомон, 17 сомон, 20 сомон. анаи посудои сафеда бисёртар мепурсанд. нишон тед гуфта. анаи қандгиракора бинед аз шишагӣ 30 сомон бинед. 5 та дора. хушрӯи касоне ки ҳамаша мехоҳанд ки сафед кунанд рӯи дастархона посудора, метавонед ки бинед. инора пиёлаошон 3,5-4 сомонай. косаошон 6 сомон. таваққи ошкашиш 10-11 сомонай. ами сафеддора. ина бинед нахе таликаи хушрӯ дора барои салатгирӣ 11 сомонӣ. ина марҳамат. и таваққои ошкашиай 10 сумӣ калонан. чӣ хеле ки гуфтам, қандгиракҳо донагиракорам дидед ки 30 сомонашам ҳастай. метавонед ки аз амуно интихоб карда рӯи дастархони худро оротед. ина намудаш бошад 45 сомон. ира бинед и ранги гул кардагиай бо вайша ами намуди талеркаша. ҷада боша 20 сомон. анами хел талерка. ма шояд хато гуфтестам ами тарелкара барои вай бахшиш 60 сомон. анамин вайш чойникаш ҳамин набора. инҷада бодора ҳам ачи чӣ хеле дида истодай, нархошо навистагиай. косаошон 25 сомонай. беҳад вайошон гулшон хушрӯ. 65 сомонӣ. анам хелиёш ҳастай. калон аз ҳарси гиракҳои калон 75 сомонаш бо калони бадай. ана ин 30 сомонаш таваққои калони ошкашиай. 20 сомона бо инчунин дора. и размери майдаяй. ҳамин набори чӣ хеле ки дида истодед ам хеле гулдоруш. дӯстони азиз, иҷада минут камтарак буд барои видеои мо ва хостум як бори дига ам чойникҳои шишагие ки дар видеои пештара нишон дода будам як бори дига нишон диҳам ва гап занам ки агар барои шумо дар кор бошад анами намуд посудаҳо, метавонед ки омада анами магазини релакс ки воқеъ аст дар тиллобозори шаҳри Душанбе дар дуюм ошёнаш.
марҳамат биёед нархҳоро якбор муқоиса кунед ва сипас харидорӣ намоед.